ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ассалому алайкум ба кулли подписчикои гиромӣ қадр. Умедворам ҳар як шумо хонобод тансиҳат ҳастед. дӯстои азиз, дар навори имрӯза якчанд мошинро бо нархи дастарс пешниҳод кардем. навор дарози бадам несе, хоҳиш мекунам нагузаронда ягонрӯза тамошош кунед, то ки мошинои бо нархи дастраса бинен, ҳаловат баред. Ранг ҳар вақта шумо хоҳиши зиёд мекунам, лайк камтар 30 дастгириҳо, лайк обязательно занед. шахсоне ки мемонед подписаться кунед, боварӣ дорам пушаймон намешавед. Канали гуфти гапҳо азоб дида, ҳатман лайк, подписатсияро фаромӯш накунед ва дар комментария нависонед кадом мошина мехоҳед дан. Ягон соат пас бо обязательно савол ҷавоб хати навори нав мешавад. Фарқ надорад комбайне, мошине, боркаша чизе боша, 3-4 бори дар комментария нависонед, пешниҳод мекунем наворро тамошо кунед, роҳат кунед. дӯстони азиз, наворро шурӯъ мекунем. Лайк мондан беҳад муҳимаи ҳар яктатон монен. Мошинои советскӣ шурӯъ мекунем. навор беҳтарин сега нархҳо дастрасан ва 21099 як мошини фурӯшӣ мебошад ки соли барориши соли 1995 абиё моториш 1.5 сушвориш ҳам бензин ҳам газа, коробка передачаш механик, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. خب ماشین قرار دارد در شهر دوشنبه. نرخ ماشین 6000 سومونی گفته که 41000 روبل روسی هم میشه و با قربی این روزا و باز سودا میشه. اویدی ماشین سوی ماشین قطعیه که حالت ماشین بعد نیست، نغزه نخدوهای خریدارو بیان این نزدیکی بینن یگان چی دیگه گاوزاده میشود. شاید رقمشون هم موندگی مرامت میتونین زنگ زنین با پرسونش این معلومات بسیارتر از خودشون دست هستین. دوستای عزیز خواهش التماس ای شما هر یکتون шахсоне ки меҳмонед таги 60% шумо меҳмонед, камтар ами канал активш сисида. ба он хотир шумо хоҳиш мекунам аввал лайк занед. обязательно инсоное ки меҳмонед таи 60%тон меҳмонед. ҳамун ядунаи лайк азен обязательно кнопкаи сирх ва зангулачаро пахшанед. бо бегаҳан як рӯза дита навор ҳар рӯз азиз пас парфта мегирем. тамоми намуди мошинаро хоҳед нависен. обязательно 4-5 бори дар комментария пешниҳод мекунем. обязательно ҳозир 5 бор зиёд нависен. любой хел мошинтона бегаҳ бинен. аммо навора албатта ки идома метем. боз баҳри шумоят дига советскиро бо нархи дастрас пешниҳод мекунем. аниқтараш номуш ваз 2107 сол бариши 07 соли 2009 абиё мотор 1.6 инжектор, хоб бензини хулия, газ гаштагӣ нест, коробкаш механика. мошин ҳолати беҳтарин қарор дорад. дар ноҳияи ҷайҳун 7000 сомон нархша гуфтеса 48000 рубли рӯшӣ мешавад. савдо бодора краскаш бесарапина 4 баллонои ҳолати миёна, ҳолати мошин хуб, салоншам салони тоза. рақамошам мондагии маълумоти бисёри ба додагӣ нест. занг занед, пурсон шавен, алоқа дабурен, бо маълумотои бисёртара аз худашон дарёфт намоед. дӯстои азиз, такрор ба такрор гав мезанем. як дона лайк беплай, обязательно таги наворда монен. илтимос хоҳиш мекунам ман бисёр дар комментария ай наворои пешина нависагӣ ҳозир 5 бор 6 бор зиёдтар нависонен. обязательно ҳар яктаи шумо хостаи шумо гуфти гапҳо мо мошиноро ҳами бегаҳ пешниҳод мекунем. нависонем фақат. хуб дӯстои азиз, наворои мо идома доранд. боз якта дига 99 ҳолати беҳтаринша пешниҳод мекунем ки соли барориши соли 2003 май 99 ра абиё мотор 1.7 инжектори звер, коробкаш механика, ҳам бензин дора, ҳам газ. гази простой, коробкаш механик. хоб ҳолати беҳтарин дай қайд кардаган шаҳри ваҳдат дай 9000 сомонош мега 62000 рубли русия. мошин нахаду гаштеса, ягон проблема каг нест. мотор дуд намекуна, масла намехӯрад, центр замок полоборот заводид мешавад. любой касе ки харид раҳмат мега қайд кардаган. ҳолатиш беҳад хуб. биён ай наздикӣ бинанд, бо ягон чи гав зада мешавад. албатта рақамошон дар рӯи экран ҳастай. марамат занг занед, харидори аниқ маълумотои бисёртар аз шон гирен. алоқа дабурен, ҳатман номи канали мо гав занед. комментарияда фаромӯш накунед мошинои хусоятона нависонед. лайкҳорам фаромӯш накунед. дӯстои азиз, то охира тамошо кунед. навори мо дар розай якчанд мошиноан. иншоалло ки ай мошинои хадавоям бигем. лада приора ина якта дига баҳартон пешниҳод мекунем ки дар комментария нависа буден шумо. арзонтараш ина ба қаб кардем пешниҳод мекунем. соли 2009 беҳад мошинча берунаш хушрӯя бардурои азиз бумерскагай абиё мотор 1.7 хичай бардурои ҷон, шӯриш бензине, коробкаш механик. хоб мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. шаҳри душанбедан кору фаъолият мекунад. хоб 33000 сомон нархи мошина гуфтеса 229000 рубли рӯш мешавад.
ва оиди мошин соҳиби мошин қайд карда ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора, камбудӣ надора, бе ягон нақс, бе ягон проблемаи мошин тоза гаштага, тоза ягон проблема хулоси гап надора. Рақамошам мондагим, гапа зиёд намекунам. чизе ки ҳаст метавонем бо занг занен, ай пеши савдо мешавад, такрор мекунем, бо дигар равен, ай наздикӣ бинен, маъқултон шид муомила кунен. хоб дӯстои гироми қадр, навораи мо албатта ки идома дора, то охиша тамошо кунен. хоб Opel Astra F дар кузуфи универсал, соли барориши мошин соли 1992 май, абиё моторош 1.6, ҳам бензин дора, ҳам газ, коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. мошин қарор дора дар шаҳри Хуҷанд. нархи мошина айни ҳол 18000 сомонӣ гуфтесай, ба курси имрӯзаи рубли русӣ 125000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин қайд карда ки караван мошин нахадуай радной краска дора. нархи охиришай, нархи ҷангшай хай ай наздикӣ равен, ягон мелчовка плам мегзара, яъне ки хоб срочно фурӯхта мешавад. ҳолати мошин ҳолати бад нест, ҳолатиш нахаду кор кесай, то амиқа вақта ғамам додагӣ нест. чунин қайд карда соҳиби мошин. рақамошона дар рӯи экран мондагим, занг занед, пурсон шавед. дӯстои азиз, шер бачаҳо, ай шумо хоҳиш карда мешавад лайк обязательно таги наварда максимал шава. баъд чизига ки бисёртон мошино мехосагтон хеле комбайн мефоратон, мошини боркаш, чизе ки ҳаст дар комментария нависонем 5 бор, мо албатта ки пешниҳоди шумоам мекунем. хоб бардорои азиз, навора идома метем, бо пешниҳод мекунем баҳртон Opel Astra F дар кузуфи седанаки. соли барориши мошин соли 1994 мебошад. абиё мотори мошин 1.6 простой, коробкаш механикаи сӯзишвориш бошад, гуфта намона, ҳам бензин ҳам газ, гази простой. коробкаш механик такрор мекунем. ҳолати мошин ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 24000 сомонӣ гуфтеса, 167000 рубли русиям мешавад ва боз савдоам дора. соҳиби мошин қайд кардаги маълумот бисёр дар инни сепешагӣ гап занем ки қайд кардаги ҳолати мошин хуб, ҳолати техникишам беҳтарин. рақамошон омодагим, краска нарӯшка, чизе ки ҳаст ба фикрам сурата маълум вай, метавонед занг занед, пурсон шавен, бо маълумотро гирен. дӯстои азиз, як дастгирӣ кунен, 60% ки меҳмонен, ҳамин чиз шумо да дахл дора. инсоне ки подписатсия кардаген шумо да дахл надора, шумо худтонда накашем бигем мешавад. лайк монера лекин фаромӯш накунен, ҳар яктатон хоҳиш лайк монен. кнопкаи сахи подписатсияро зер ки комментария да навис кадом мошина мехосагта, ҳамин бега обязательно мебиниш. ҳар яктат кнопкаи сарха хабар гирен. мо навора идома метем, ҳамин қадар дастгирӣ ай шумо шава, бас мо да ягон пул намерояд, ягон фоида нест. ҳамин навора мекунем, лекин ҳамин қадар дастгирӣ моро мотиватсиямона зиёд мекунад. гап зиёд намешавад. хеҷибе аз Opel Astra F дар кузуфи универсал бахшиш пешниҳодтон мекунем ки солаш соли хоб 94 май, бардор азиз, ҳолатиш беҳад тоза. ба ҳамин хотир ман самирама пешниҳод кардам. нашоти моторош, абиё моторош 1.6, сӯзишвориш бошад бензин, газай, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дар Конибодон қарор дорад. дӯстои азиз, 21000 сомон нарша гуфтеса, 141000 рубли русия мешавад. хоб мотори модулаи техас мотор то 23 сентябра, гази таблетка бо бардига мегӯм, баллоно 80%, муомила дора. мошин дар назди мошин мешавад. нашоти кузуф беҳад зурибад. рақамошон дар рӯи экран аст, занг занен, пурсон шавен, равен бинен, бо ягон суҳбати гарму пурҷӯшон мекунад хадитон. хоб бардорои ҷон, навора идома метем. Opel Astra F дар кузуфи седан, кузуфи зури зур, мошини зури зур пешниҳодтон мекунем то охира, лекин тамошо кунен. хоб соли 97 тозаи седана, абиё мотори 1.6 инжектор, сӯзишвориши бензин, газ, коробкаш механик. мошин ҳолатиш ҳолати олиҷаноб қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 48000 сомонӣ нарша мега, 333000 рубли рус мешавад. мошин дар шаҳр гаштаги абсолютно ягон кор, ягон проблема, ягон хиркагӣ, ягон даридагӣ, пусидагӣ, чакондагӣ гуфти гапҳо надора. мошин ҳолатиш ҳолати беҳтарин, кондитсионер дора, тонировка 11 моҳ қатъи ҳуҷҷатош, кондитсионершам кор мекунад. гуфта намона, танҳо надора не, ҳам кор мекунад, ҳамаи документош нав кардаги, полностью упаковат кардаги, 4 баллони пачка заводской, чашко, хеле кафидагӣ, даридагӣ, ягон хиркагӣ нест.
хуб ягон проблема хулоси гап надора мошини падара несте ки ма таърифш кунем бисёри бад касе ки харидорин худаш ҳам чизоро қайд кардагай бисёри бад таъриф кардагай ман ҳамча гуфтесам равен бинен занг занен ё ки ай наздикӣ равен бинен ҳамин нархш тоғритон гира нарх киса тоғри гира метавонед занг занед бинен бо иншоалло ки бега наворода бо арзонтарошам пешниҳод мекунем рақамошон аст марамат занг занед дӯстои азиз шеронар ҳамин қадар меҳнатҳои мо ба хотири чия ба хотире ки лайк монем подписатсия кунен дастгирӣ кунен қарсак айди тараф мешава бале ба ҳамон хотир илтимос хоҳиш як дона лайк шава на уже наворан тамом шудеса комментарияда обязательно худ ёзир 4 бора 5 бора нависонен ку кадом мошиноро мехоҳондан обязательно пешниҳод мекунем кнопкаи сирха хоҳиш мекунам кафонен ҳама каса подписатсия кунен зинда бошен интизор шен ягон соат пас